салом алайкум дӯстон. дарси рӯзаи мо ҳалли масъалаҳо аз мавзӯи бандҳои химиявӣ ва панҷараи хиссалӣ. сабр мекунем. Якум савол. Дар молекулаи магний СПО4 ду маротиба чанд банди химиявӣ, чанд банди ионӣ мавҷуд аст? Якум менависем. Магний СПО4 ду маротиба. Чӣ хеле ки мо дарсҳои пештара гуфтем, барои сохтани бандҳои химиявӣ шумо бояд аввал боқимондаи ҳамаи моддаро бибаред. Боқимондаи магний СПО4 и ПО4 минуси 3. ПО4 минус чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки ай ҳамин 4 оксиген, 3 оксигенша бинавис. 1 оксиген, 2 оксиген, 3 оксиген. Ва ай сабаби ки оксиген девалентаи мо бояд дастша холӣ монем. Оксиген девалента бикунем. Ҳамин оксигени мо бо фосфор пайвастае. Ин аст элементи фосфор қад пайвастае. Ай 4 оксиген 1 оксиген зиёдӣ кард, чанд оксиген зиёдӣ мекунем, мо ин тараф менависемаш. Агар мо нигоҳ кунем дар ҷа ПО4 ду маротиба шудагӣ, яъне ду та ПО4 омадагӣ. Мо бояд ин ПО4 як бор дигар пӯя менависем. Ин ПО4 бояд ду та шавад. 1 та оксиген, 2 та оксиген, 3 та оксиген. Ду та ПО4 шид. Инҷа меем ду та ПО4 мо қати 3 та магний пайвастае. Менависем 1 та магний, 2 та магний, 3 та магний. 6 та банди химиявӣ монастае. 6 та банд дар 3 магний ду банди мевасад. 1 банд, 2 банд, 1 банд, 2 банд, 1 банд, 2 банд. Савол мо мегӯяд ки дар молекулаи магний СПО4 чанд то банди ионӣ, банди химиявии ионӣ мавҷуд аст? Банди ионӣ чӣ буд? Банде ки байни металл ва ғайриметалл пайдо мешавад, банди ионӣ меноманд. Магний металле, оксиген ғайриметалле. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яъне ҷавоби мо 6 то. Саволи ду. Дар молекулаи гидросулфити барӣ чанд банди химиявӣ мавҷуд аст? Мо аввал бояд формулаи гидросулфити бариро бисозем, баъд бандоша. Дараҷаи ёкшавии бари плюси 2, гидросулфит HSO3 минуси 1 мешавад бари HSO3 ду маротиба. Барои сохтани бандҳои химиявӣ аввал мо бояд боқимондаша бибарем. Боқимондаи HSO3 минуси 1, боқимондаи HSO3 агар гидрогенша биканем мешавад SO3 минуси 2. Мо аввал боқимондаи Б оксиген, баъд боқимондаи оксигендор, баъд намака менависем. SO3 минус 2 чӣ мегӯяд? SO3 минус 2 мегӯяд ки аз 3 оксиген ту 2 оксигена бинавис, дастои оксигена холӣ бумон. Оксиген бо сулфур пайвастае. Сулфурро менависем. Аз 3 оксиген ма 2 таша нависем, 1 та оксиген зиёдӣ кард. 1 оксиген дар ҷа менависем, оксиген бо дубон пайвастае. Ин формулаи SO3 буд. Вақте ки мо SO3 истим меояд, як дона гидроген пайдо мекунем, мо менависем 1 гидроген. Агар мо нигоҳ кунем, HSO3 мо дар ин тараф 2 та шидагиа, яъне мо бояд 1 та дига HSO3 ай поён бинависам. Менависем шуно. 2 та оксиген, 1 сулфур, оксиген, гидроген. 2 банд холӣ мондаста, 1 та бари, менависем 1 та бари. Бари дувалента. Мегӯяд чанд банди химиявӣ мавҷуд аст? Мо ҳисоб мекунем. Банди химиявӣ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Банди химиявӣ 12 то. давом метем. Саволи сеюм. Дар кадом модда валеннокии элементҳо ба 2 баробар? Якум кор мекунем. Варианти А. Ферум S. Ай 2 элементи иборат оҳан ва сулфур. Мо гуфтем ҳангоми сохтани бандҳои химиявӣ мо бояд дараҷаи оксидшавии манфии элемента нигоҳ кунем. Дараҷаи оксидшавии манфии сулфур ин минуси 2. Маънош ин мегӯяд ки дар ин ҷа 2 банд монд. Дар варианти А ҳам оҳан ва ҳам сулфур валеннокиш ба 2 баробар, яъне аз 2 банд иборатанд. ҷавоби дуруст буд. Чӣ ба варианти Б нашид? Дар варианти Б дараҷаи оксидшавии сулфур минуси 2, яъне 2 алюминий, 3 сулфур. 1, 2, 3. Минуси 2 маънои сулфур ҳам мегӯяд ки бояд сулфур 2 банди дошта бошад, яъне 2 банд, 2 банд, 2 банд. 6 та банд шид, 6 та банд дар 2 алюминий 3 банди мерасад, яъне 1 банд, 2 банд, ина 3 банд, 1 банд, 2 банд, 3 банд. Дар ҷа валеннокии элемент сулфур 2 валента, алюминий 3 валента, барои ки 3 банд дорад. Ин вариант хато мешавад. Варианти С. Карбон сулфур. Дар ҷаи оксидшавии сулфур минуси 2, карбон плюси 4. ихтисор мешаванд, 2 поён мефурӯянд. Сулфиди карбон. Дар ин ҷа иборат аз 1 та карбону 2 та сулфур. Ина 1 сулфур аз ин ҷа менависем, мо 1 сулфур аз ин ҷа менависем.
сульфои -2 маънош ҳам ки д банди дора. Не, д банд айс менесем, д банд айс менесем. Дар ҷа вале ноки сульфур ба д баробаре, вале ноки сульфур ба д баробаре, ай карбон ба 4 баробаре. ин вариант ҳам хато мешавад. Варианти д хлориди алюминий, алюминий хлосай. Дараҷаи ёкшавии хлор ба -1 баробаре, 1 то алюминий, 3 та хлор, 1 та, 2 та, 3 та. Хлор -1 маънош ки 1 банд дорад. 1 банд, 2 банд, 3 банд. Вале ноки алюминий ба 3 баробаре, хлор ба 1. ин вариант ҳам хато шуд. ҷавоб варианти А. давом метем. Саволи 4. Бандҳои химиявӣ дар молекулаи кадом модда танҳо ковалентии қутбнок аст? мо бояд аҳамият диҳем ки дар ҷа омадаги ки калимаи танҳо ковалентии қутбнок. Варианти А. пероксиди гидроген. А. H2O2. Агар мо боқимондаи пероксиди гидроген бубарем, пероксиди гидроген боқимондаш O2 минуси D. яъне пероксиди гидроген бандҳояш камтар дигар хелай. Д та оксиген менависем. Оксигенҳо байни худ як банд доранд, бо дасташон холие. ин бандҳо бо гидроген пайваст мешаванд. ин бандҳои химиявӣ пероксиди гидрогене. Варианти Б. кислотаи нитрит. аз сабабе ки HNO2 ин боқимондаи кислотагии оксиген дорад, мо боқимондаш ҳам мебарем. боқимондаи NO2 -1. NO2 -1 мегӯяд ки ай д оксиген, як оксиген абунавис дасташон холӣ монд. як оксиген бо нитроген пайваста, як оксиген дигар зиёдӣ кард, ай тараф менависемаш. NO2 исм меояд, H пайдо мекунад, менависем HNO2. варианти С. натрий хлор. хлор -1 мо менависем натрий хлор. аз сабабе ки дараҷаи ёкшавии хлор -1 як банд дорад, як банд пайдо мешавад. варианти Д. калиди СО3. боқимондаи и карбон ОС -D, яъне боқимондаи карбон надорад. СО3 -D. -D мегӯяд ки ду оксиген абунавис дасташа холӣ монд. оксиген қатъи карбон пайвастае. оксиген қатъи карбон пайвастае. як оксиген зиёдӣ кард, оксиген зиёдӣ кардагӣ бо карбон пайваст мешавад. СО3 исм меояд, д кали пайдо кард. як та кали, ду та кали. савол мо чӣ мегӯяд? бандҳои химиявӣ дар молекулаи кадом модда танҳо ковалентии қутбнок? мо бояд аввал биёмем ки банди ковалентии қутбнок байни кадом модда пайдо мешавад. бозем варианти Д ва варианти С хато мешавад. барои чӣ? барои ки мо мегӯем ки танҳо банди ковалентӣ бошад. варианти С Д чӣ ба хато шид? барои ки ин вариантҳо металл доранд, металлҳо банди ионӣ ҳосил мекунанд. ин вариант ҷо хато шид. ё варианти А мешавад, ё варианти Б мешавад. мо савол мегӯем ки танҳо банди ковалентии қутбнок. банди ковалентии қутбнок банде ма мегӯям ки байни ғайриметаллҳои гуногун пайдо мешавад. агар мо нигоҳ кунем, дар пероксиди гидроген ғайриметаллҳо гуногунае. не ки агар мо бандошро нигоҳ кунем, гидроген, оксиген бандош гуногун, ин мешавад банди ковалентии қутбнок. не ки байни оксигену оксиген банди ковалентии беқутб дорад. байни гидрогену оксиген ин қутбнокае, байни оксигену оксиген ин банди ковалентии беқутбае. ҳамин сабаб ин вариант намешавад, барои ки мо савол мекунем ки танҳо ковалентии қутбнок дошта бошад. танҳо. агар мо варианти Б-ро нигоҳ кунем, HNO2 дар инҷа ғайриметалли гуногун. ҳамаи элементҳо бо ғайриметаллҳои гуногун пайвастанд, я мегӯям банди ковалентии қутбнок. танҳо банди ковалентии қутбнок дорад. давом метавонем. саволи 5. дар ҳосил кардани бандҳои химиявии молекулаи оксиди силисии 4 чанд электрон ишорат мекунад? мо аввал менависем формулаи оксиди силисии 4. силисий плюси 4, оксиген минуси 2 ихтисор мешаванд силисий O2. бандҳои химиявии силисий O2. як та силисий менависем, ду та оксиген. аз сабабе ки оксиген минуси 2 дараҷаи ёкшавиш бо д банд пайваст мешавад, яъне двалентае. чӣ хеле ки мо гуфта будем, дар ҳосилшавии як банди химиявӣ, мо гуфтем банди ковалентӣ чӣ хел пайдо мешавад? қоидаи банди ковалентӣ ҳамин буд ки аз ҳисоби ҷуфтшавии электронҳо, яъне агар мо нигоҳ кунем, ҳамин банди химиявӣ чӣ хел пайдо мешавад? як элемент, мисол мо мегӯем оксиген, айҷа мисол мегӯем силисий. чӣ хел байни оксиген ва силисий банд пайдо мешавад? оксиген як электронша метиҳад, силисий як электронша метиҳад, ҳар ду электрон ба якдигар пайваст шуда як банди химиявӣ ҳосил мекунанд. яъне дар ҳосилшавии як банди химиявӣ д электрон ишорат мекунад. мо савол меояд ки дар ҳосил кардани бандҳои химиявии молекулаи оксиди силисии 4 чанд электрон ишорат мекунад? мо нигоҳ мекунем ки оксиди силисий аз 4 банд иборат аст. як электрон, 2 электрон, 3 электрон, 4 электрон, 5, 6, 7, 8. яъне як банди химиявӣ аз 2 электрон иборат аст, я 4 та банди химиявӣ аз 8 электрон иборат аст. ҷавоби мо 8. давом метавонем. саволи 6.
молекулаи гидроген сульфид кадом намуди банди химиявиро дорад? Гидроген сульфид ба ибораи дигар ин кислотаи сульфид буд. Агар мо гидроген ҳисоб кунем боқимондаи сульфури минуси 2 мешавад. Яъне маънош ин ки як сульфурро бинавис, ду гидрогенаи тарафш бинавис. аз ҳисоби ки сульфур минуси 2 ду банд дорад. Бо як банд и гидрогена меқапад, бо як банд и гидрогена меқапад. Мо савол меояд кадом намуди банди химиявиро дорад? мо нигоҳ мекунем ки ғайриметаллҳо гуногунай. вақте ки ғайриметаллҳо гуногун бошад, ин мешавад банди коваленти қутбнок. агар ҳар ду ғайриметаллҳо якхела намуд беқутб буд. давом метем. саволи ҳафтум. дар натри HCO3 кадом намуди бандҳои химиявӣ мавҷуд аст? мо менависем. аввал натри HCO3. барои навиштани бандҳои химиявии гидрокарбонати натрий мо аввал бояд боқимондаша бисозем. боқимондаи и H карбон OC минус 1, боқимондаи H карбон OC агар гидроген ҳисоб бикунем карбон OC минуси 2. мо бояд аввалан CO3 бинависем, баъд HCO3 бинависем, баъд натри HCO3. CO3 минус 2 чӣ мегӯяд? ду оксигенро бинавис, дасташа холӣ монд. оксиген бо карбон пайвастай. оксиген бо карбон пайвастай. аз 3 оксиген ма 2 оксиген нависем, як оксиген зиёдӣ кард. оксиген зиёдия ай тараф бо 2 банд пайваст мекунем. ин формулаи CO3 шид. CO3 ин тараф омад якта H пайдо кард. мо якта H менависем. HCO3 ин тараф омад якта натри пайдо кард. мо якта натри менависем. агар мо нигоҳ кунем банди химиявиш. банди химиявӣ ду намуд мешид. банди ионӣ, банди коваленти. дар инҷа оксиген қатъи натри пайвастай, натри металлай, оксиген ғайриметалл. агар металл ғайриметалл бошад, ин мегӯям банди ионӣ. агар ғайриметалл ғайриметалл бошад, ғайриметалл ғайриметалл бошад, ош мешаванд банди коваленти. яъне дар молекулаи гидрокарбонати натрий ҳам банди ионӣ ҳаст ва ҳам банди коваленти ҳаст. яъне ҷавоби мо чӣ мешавад? ҳам банди ионӣ ва ҳам банди коваленти. банди ионӣ ва коваленти мавҷуд аст. давом метем. дар кадом модда банди химиявии коваленти беқутб мавҷуд аст? банди химиявии коваленти беқутб чӣ буд? банди коваленти ин бандеро меан ки байни ғайриметаллҳо пайдо мешавад. банди коваленти беқутб чист? банди коваленти беқутб бандеро меан ки байни ғайриметаллҳои якхела. яъне агар мо нигоҳ кунем кадом ғайриметалли якхела байни дигараш. нигоҳ мекунем H2. ҷавоби мо H2 мешавад, барои ки аз ду гидроген иборатай, ҳар ду ғайриметаллаш якхела мешавад. бандҳои гидроген мо менависем ду гидроген. аз сабабе ки дараҷаи ёкшавии манфии гидроген ба минус 1 баробар аст, байни ҳо як банд пайдо мешавад. ғайриметалли якхела банди коваленти беқутб. чӣ варианти S нашид? барои ки об бай менависем на. дараҷаи ёкшавии оксиген минуси 2. оксиген минус 2 маънош мегӯяд ки оксиген абнес ду дасташа холӣ монд. як гидроген ин тараф, як гидроген ин тараф. аз сабабе ки ғайриметаллҳо гуногунанд, ин банди коваленти қутбнок мешавад. банди коваленти қутбнок. варианти S чӣ? варианти Б чӣ ба нашид? H2S сульфур минуси 2. сульфурро менависем, ду дасташ холӣ бо ду гидроген пайвастай. ин банди коваленти қутбнок мешавад. чӣ? барои ки ғайриметаллҳо гуногунанд. варианти А H ёд. H хат ёд менависем, дараҷаи ёкшавии манфии ёд минус 1, значи як банд пайвастанд. ин мешавад банди коваленти қутбнок. барои чӣ? барои ки ғайриметаллҳо гуногунанд. ҷавоби мо варианти Д. давом метем. бандҳои молекулаи кислотаи карбонатро муайян кунед. мо менависем аввал кислотаи карбонат H2 карбон OC. мо гуфтем барои сохтани бандҳои химиявие ки боқимондаи кислотагии онҳо оксиген доранд, мо бояд боқимондаша ҳосил кунем. мо ду гидроген мекунем, мешавад боқимондаи карбон OC минуси 2. карбон OC минуси 2 чӣ мегӯяд? мегӯяд ду оксигенро бинавис, дасташа холӣ монд. оксиген бо карбон пайваста аст. як оксиген зиёдӣ кард, мо як оксиген даҷа менависем. ду валента. ин формула CO3 буд. CO3 исм мегӯяд ду гидроген пайдо мекунад. як гидроген, ду гидроген. мо менависем бандҳои химиявӣ. бандҳои химиявӣ мешид банди ионӣ, банди коваленти. банди коваленти дар навбати худ мешид сигма банд, мешид пи банд. ҳисоб мекунем 1 2 3 4 5 6 шашта банди химиявӣ. ай шашта банди химиявӣ банди ионӣ надорад, барои ки металл надорад дар формула. давом метем. значи шашта банди коваленти будай, ай шашта банди коваленти гуфтем банди пи ро мо чӣ меёбем? ҷое ки банди дучандай, ай ҳамин якташ пи бандай. якташ агар пи банд бошад, значи боқимонда ҳама банди сигма мешавад.
дар молекулаи кислотаи карбонат 5 то сигма банд ва 1 то пи банд мавҷуд аст. 5 то сигма банд ва 1 то пи банд. ҷавоб варианти аст. давом метем. саволи 10. моддаҳои аморфиро нишон диҳед. барои ин савола фаҳмидан мо як бор мавзӯи пештара такрор мекунем. моддаҳои сахт nom мешид. буд моддаҳои кристаллӣ, моддаҳои аморфӣ. моддаҳои кристаллӣ чист? моддаҳои кристаллӣ моддаҳоеро меноманд ки зарраҳо ё атомҳои онҳо бо тартиби муайян ҷойгир шуданд. мисол бо тартиби муайян ҷойгир шуданд. барои дохил мешавад бисёртар пайвастагии таркибашон металл доранд. мисол намакҳо, ишхорҳо, оксидҳои асосӣ ва ғайра. моддаи аморфӣ чист? моддаҳое меянд ки молекула ё зарраҳои онҳо бо тартиби муайян ҷойгир нашуданд, яъне бетартибона ҷойгир шуданд нисбатан. барои дохил мешавад шиша, бисёре аз полимерҳо ва ғайра. ба савол бармегардем. моддаҳои аморфиро нишон диҳед. моддаи аморфӣ чист? хлориди натри, хлориди калий омадагиҳад. хлориди калий, калий хлорид ин металл дорад, значит ин моддаи кристаллие. оксиди калтсий, калтсий О ин металл дорад, значит ин кристаллие. намаки бертоле, калий хлор О3 ин металл дорад, ин ҳам моддаи кристаллие. ин ки ҳисаби он натиҷа шиша омадагиҳад. шиша чия? моддаи аморфӣ сохтор. давом метем. саволи 11. кадом модда сохти молекулавӣ дорад? барои кадом модда сохти молекулавӣ доштан фаҳмидан мо як бор мавзӯи панҷараи кристаллиро такрор мекунем. панҷараи кристаллӣ 4 nom мешид. панҷараи кристаллии ионӣ, панҷараи кристаллии металлӣ, панҷараи кристаллии атомӣ ва панҷараи кристаллии молекулавӣ. панҷараи кристаллии ионӣ чӣ буд? гуфтем агар вақте ки банди химиявии ионӣ меояд, ин панҷараи кристаллии иония, яъне металл ғайриметалл бояд бошад. металл плюс ғайриметалл. бисёртар. панҷараи кристаллии металлӣ чӣ буд? дар гирҳош металлҳо ҷойгир буд. агар металли холӣ мисол биёяд, натри биёяд, калий биёяд, ин металлӣ мешавад. панҷараи кристаллии атомӣ дар гирҳояш атомҳо ҷойгир шуданд. мисол силитсий О2, силитсий, карбон ва ғайра, алмос ва ғайра. панҷараи кристаллии молекулавӣ панҷара мегӯянд ки дар гирҳояш молекулаҳо ҷойгир шуданд ба монанди СО2, ба монанди H хлор, ё2 хлор2 ва ғайра. яъне молекулаҳо ҷойгир шуданд. бармегардем ба савол. кадом модда сохти молекулавӣ дорад? яъне панҷараи кристаллии молекулавӣ дорад. кадом модда панҷараи кристаллии молекулавӣ дорад? моддое ки агар молекула бошанд. мисол нитрати натрий омадагиҳад. нитрати натрий ин натрий NO3. аз сабабе ки нитрати натрий дорад металлай бо ғайриметалл дорад, ин банди химиявиш ионӣ аст, значит панҷараи кристаллии ин ионӣ мешавад. панҷараи кристаллиш ионӣ буда. иша нигоҳ мекунем. хлориди калий, калий хлор, аз сабабе ки металл ғайриметалли ва мегӯянд панҷараи кристаллиш ионӣ, барое ки банди химиявиш ионие. оксиди магний, магний О, аз сабабе ки магний металл, ин панҷараи кристаллиш ионӣ мешавад. варианти оксиди карбони 4 СО2, ин ҳардуш ғайриметаллай. мо гуфтем ки моддое ки банди химиявии ковалент дошта бошанд, панҷараи кристаллиишон молекулавӣ метавонад бошавад. аз ҳамин сабаб оксиди карбони 4 панҷараи кристаллиш молекулавӣ мешавад. ташаккур ба диққататон.